тамошобинони азиз, боз ҳам мо омадаем бори нав омада буда дар анами дукони 319 вай корвон тарафи пажарка нулевой дарвоза дукони 319 бинед. Ино чӣ ном доранд? Ино ламиражан, новинкашай, корейский ламиражаш меган, барқатш меган, ҳар хел номаш мондагиян. Барқат меган шаво. ин нархошон чанда? Як либосаш 250 сомон, ҳамин хел санги майда қати. ира бинед, сангиш наздика. Санги калонаш бо арзонтара. баъд ами вая фаҳмонед илтимос, ами санго 40 мезананд, 50 мезананд, ҳамина фарқша фаҳмонед. 40-50, масалан қолаби ман 50 тага ҳай. ҳастаги қолаби 40. Ман ҳамин қолаби 40 надорам ки шумо да нушунтиян. Аҳа. Қолаби 40 камакак дуртарак аянами санго. Вай дурай везеб метова, блеск надора. Баъд ҳамин сангам ду сорт мешавад. Чихели ки паплено будан доим дубайски мана луба лулу, ҳамин сангам ҳамин хел сорт дора. Светка. И дура светка дора, и блеск метяна. Бирузови. Ишам аҷоибот хушрувай. Ишам 250 сомона. Ина марҳамат, тамошо кунед дӯстони азиз. Чиқа хушру. Иам 250? Анаинам санги, бо санги сирх қиматтарай. Мо ҳамаша я нарх мегем. Ани ин санги зар масалан як пачкаш 120 боша, санги сирх 150 сомон ай, 30 сомон разница дора. Аҳа. Неки мо ҳамаша я нарх мефурӯшем ба хотири клиенто. Аҷоиб хушру омадай. Дигариша. Мана ин гулшам аҷоиб гули хушрӯи палма. ишам ами нарха я 250 сомон. Бина чихе гулош хушру. И блескош намерафта боша? Блескош хушруа, на? хел мауз нишон метем бинан одамо. Мана мирам хел шакидам. Мана агар блеск мерафт, мана дастамда мемон. Диден ягон блеск нест ина. Чанди бишаки инам қадар мешакам, не сангиш мера, не блескаш. Ҳаман шамхе меистада. Дигаришам нишон чие? Ранги капучиния. Не, розовый. О, розовый. Фиолетовый, розовый, фиолетовый. Аҷоиб ранга да, короче, ранги нест дар бозор. Нест дар бозор. Ранги хушрувай необычна. И хели ранг ягон бор омадаги набудаму. Аҳа. И ранга якун бор рои кадамуда намедонам. И хушрувак. И вайда дар анамин экран омадестай, вале рангаш хушрувай дӯстони азиз. Дариҷа розовый беранг омадагиай. Дар асл бошадам хаб блеск метяу рангшам ранги сер рангай. Анаиш бирюзовый. Иям аҷоиб хушру сангошона аҳмияти чиха бисёр задагиян. Баъд анамин ламирашам хушрувай. ҳамино дӯстони азиз чанд сорт дора, нами материалам хичам чанд сорт дора. Сорти арзонтаршам ҳастай. Барои баъзан ҷоҳода мебинӣ. ҳозир бо дигар гулошам нишон метиҳам. Дигар гулошам бинед. Анаи дигар гулош. Ина. Иношам ҳамин нарх. Иноям ҳамин нарха? Ишам ҳамин нарх. Фасон. Анаи гул. Иш чанда? Ишам 250 сомона, иам ду ранг дора. Листик. Листик. Бирюзовый. Зарду. Анамин листикшам фасон дӯстони азиз. Сангчоошам хушрухчам новинка. И сирхаш аста? Инаймеш сирхаш. Анаин сирх дӯстони азиз. Евростилдам хушру метова и. Барои мисол платья духтанам аҷоиб хушру мебиёя. Анаин гули дигар бо. Гули зарчаям меша. Ҳар рӯз бори нав меоям. Ман кӯшиш мекунам ки ҳам материалҳои нава дӯстони азиз шумо низ қафо намонед, бинед. Ҳар рӯз кӯшиш мекунам ҳаминора видео карда пешниҳоди шумо гардонам то омада аз наздик бинед. Беҳтарин анамин гул бо анаин вайш бидай. Пустимора. Пустимор. Инаш неки камтар ма чихели гуфтум ки бо ҳаст қиматтараш, иниш қиматтараш. 300 сомон нархи оптушай, ду расветка дора. Ранги дигараш чӣ хелай? Расветка дигаршам нишон метиҳам. сиёҳушанами рангаш аҷоиб. Сангои ин як бор бинеда чихе дарози хушрӯанам хе баробарди материал санг задагӣ ҳастанд. Ози ранги дигаршам нишон метиҳанд. Ранги дигаршам аҷоиб хушрӯвай.
як либосаш 300 сомон будай и пустимора. Ана и рангшам фасон. Ира бо дизайнша дига хер задагиян. И дизайниш хели чоркинҷаяй сангош. Худ чабинед. Бисёр дӯст медорам ки ам хели барқут анам хел фасон. Анаи санги зардай ҳозир санги кабутам пешниҳоди мо мекунанд. дӯстони азиз метавонед ки тамошо карда интихоб кунед. баъд метавонед наздиконтона равон кунед то ин ки барои шумо харидорӣ намоянд. касе ки чунин имконият надорад пас ба мо нависед, мо доставка дорем. анакун бинед анинаш санги кабутчай материал ҳавай материалай вале дариҷа боша санги кабут задагиян. иш бо тамоман дигар хел метоба ҳангоме ки санг дигар хелай. дидед нархҳои ино чанд буд? 300 сомон. як либосаш 300 сомонӣ. ан агар хоҳед аз ин санги кабут хоҳед санги зардаш баъд бо ана ин модели дигараш санги бо анамхе баробар ями 3 метр амхе санг задагиай то поёна.